салому алайкум. Ака Искандар, ҳазор раҳмат барои тавсиёт, барои нука доруша гуфтан. Такаҷон ака ангури калон да ака Искандар, я мумкин 15 сола боша ака. Имсол ният кардем ака пайванд чизесем ангури пахтақанд ака. Ами ай шумо гирифта будем қаламчаша примерно я 9 қаламча ака да. Ай шумо гирифта будем ака пештарак. Амора часпондесем майда. Инем тари корбор ака, зинда боши ака, ҳазор раҳмат. Инами ҳамашон насиб кна ака, пахтақанд. Ака ҳами сол насиб кна, ҳами ҳосил медода боша, ҳами пахтақанд сер ҳосил ака ё дар соли якми пайванд меваша медида бошем ака. Ангури калон ай диаметрш 50-60-70 аста. Ҳами ёда я 9 та қаламча шумо гирифта будем ака, ҳамора пайванд зестан ҳарҷо. Бо тавсиёи шумо ака, саломат бошен ака. Мо ай Данғараем ака. Яке аз шогирдҳои акаи Абдулло Ҳисор. Қаламчора акаи Абдулло дастав ай шумо гирифта мада дода буд ака. Зинда боши ака, ҳазор раҳмат барои меҳнатотон.